ассалому алайкум тамошобинони азиз. Якта модари ғариб бисёр хоҳиш карданд ки расми духтару писарашона дар ҳамин саршавии навормонун барое ки модаршон беҳад хоҳиш кардиянд, мухлиси мо будиянд, барои дили модара нашикастанд, негуфта натонистам. Рӯзи мавлуди ҳардушон будиянд, ҳам бачашон, ҳам духтаршон. худованд дар ин рӯзи мавлудшон даст ба дуо мебардорем ки ҳамеша хизматгори дар ислом бошанд, хизматгори падару модаршон бошанд. Амин ё раббал оламин. ассалому алайкум тамошобинони азиз, субҳи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Субҳи мо бо ана ҳамин барфакҳои нозанин майда барф боридестай сар шуд. ана тамошобино барфа бине иққадаре боридестай. چه خیلی منظره خوشرو. محمد مصطفی کتی جوراشون در بیرون بازی دارن. فاطمه خوب نمازی پیشین شدگی. از ما بیرون را آمدم کارباری بیرون ما کردم. هوا مینوس هوایی نبود. هوا چند روز باران بود که گشت نیچه ما گفتم یکم کلیوم که کتی میپوشونم. ولی چیزی که زمینی مام شنوندگی نیست. چیزی که زمینی شنوندنیم حالی. مصطفی کنی؟ محمد مصطفی کنی؟ مصطفی کنی؟ مصطفی где один перчатки? Просто Дагестан. Где потерял, браищи? Я перчатки шагум када. Боя перчатки диге шагифра. То и гудако 10 перчатки гиям дошовшан камайшуна. Иҷа бё шапката боло кунам. Шапката боло кунам кушуд маҳкам шава биё. Биё. Ина. Капюшонта букаш Муҳаммад. Бука капюшонта. тамошобинони азиз, имрӯз хостум ки ба хоҳиши шумо анами гаштничора ҳамаша банча кунам. ҳазор раҳмат ки ҳамихел советҳои беҳад нағз метиҳен. Ман бисёр ай ҳами комментариҳои шумо барои худам мотиватсия мегирам, як фикру ақидаҳои нав дар сарам пайдо мешавад. кӯшиш кардам ки ба ҳамаи ҳамун саволҳое ки муҳим буданд ҷавоб диҳам то на ва як комментария шид ки беҳад бигем ҷавобаш дароз буд. Хостум дар видео ҷавоб диҳам. навистагӣ буданд ки намедонам модар буданд ё ки модари калонсол буданд, ки буданд, хулоса нависта буданд ки ин қадар пуле ки ай ютуб мегирӣ, ин қадар пуле ки ай фаберлик мегирӣ, ҳамин пулора ту куҷо мекунӣ? Мо да интересия мехоҳем ки бифаҳмем. ягон мақсад ҷои махфигӣ нестай. Ман аз ютуб нав 3 бор шид ё 4 бор шид пул мегирам. ҳамин қавр вақт ман ягон бор пул гирифтагӣ набудам. то ин вақта мақсад чӣ хеле ҳамаи шумо медонем подписчик ҷамъ кардам, соат ҷамъ кардам. эфир бе эфир соатома ҷамъ кардагиам. мақсад баъдан хат роӣ кардам, 3 моҳ баъд хатм омад, якум бор $100 гирифтам, дуюм бор $200 гирифтам, ҳамихе баъд гирифтам. чанд боре ки гирифтам, чизе ки харидам да ҳамин навор нишон додам. якум ойликам да телефон харида будам, дуюмаш да духовка, сеюмаш да гем палисос, чорумаш да рафта кӯдако да сар либос, Фотима да коляска. ҳамаша чизе ки гирифта будам, ҳамин охирон бо ойлик ма дида будем либос, куртка Фотима да ҳамиё ҳамаш ай ҳамин ойлик буд. ай фаберлик нав якум бор шид пул мегирам. да якум бори пули гирифтагим фаберлик тез пул наметиҳад да дастат. ҳамуда бояд ягон чиз заказ кунӣ. ман барои худам ҳамаи чиз заказ кардагиам. чизе ки дар зан маъно дар корай. мақсад косметика, собун барои кӯдакора, шампун, ҳама чиз заказ кардагиам. уже зарплатам тамом шудагиа бигем. 7 октябрда иншоллоҳи ҷаббор мебиёя ҳамаи ҳамун
чизои заказ кардагим ҳамаша барои шумо абзор мекунам. Кремҳое ки дама дар кор набуд ман барои шумо заказ кардам. Хостам ки нишон диҳам кадом крем барои мақсад доғи рӯҳай, кадомаш барои қоқи рӯҳай, барои ҳамиқа ҳамаш хизмат бигем хизмати шуморо буд кунам, балки бисёр менависанд ки чӣ хеле крем барои доғи рӯҳай, чӣ хеле крем барои доначаҳои рӯҳай. ҳамаша ман заказ кардагим. Иншоалло ҷабор биёя ҳамаша яку як нишон метимтона. тамошобино сурприз тамом ҳамаша тамом кардам, бурдум иҷара тоза кардам, клёнкаша буровардам, утеплителаш шакидам, трезараш шакидам, ойнаошаш шакидам, батареяш шакидам, паласа партофтум. Тоза озода ҳамаи ҷо. ҳазор раҳмат ба ҳамон шахсе ки ҳамин совета доду навист дар комментария. Ба фикрам дута комментария буд хондам ки банчашон ку кашолшон ку ва бо комментария буд ки ба блендер бизан. Аки ба блендер тамошобино аки 1 дарза ё 2 дарза боша мешава. Ин қадара ба блендер бизани сарта дар мегира. Барои ҳамин гуфтам дар кор несте, приправа ҳасте дар хона хубтаракаш банчашон мекунам, кашолшон мекунам. ҳамаша гирифтам буровардам. Чӣ хеле ки диде тамом ҳама ҷо тоза озодаи хушрӯ. Машаллоҳ. гаштничо тамошобино ин ҳастанд. Рости дар калидор банд буд, дар банд кашолшон кардам ки бандам канд беҳад бисёр. Ба ҳамиха як пара ба ҳамин танаи тахта ростакшон кардам. Ба фикрам ки хеле 100 бор хубтар беҳтара, барое ки дар уҷа дар замин будан дар такшон клёнка мепусидам. Ба фикрам ана ихе ба фикрам ки тезтара қоқ мешавад. Дигар ҷо набуд охи беҳад бисёр. Ана надонистам дигар дар куҷо ёра кашол кунам. Бандо канданд. Инам хай. Қадар дроз банча кардагӣ ростакшон мондам. Зиёда меоя иҷа. Ума мемурам дай духтари коригарам охи. Духтари коригар. О зелено. Айн. Фотима. Маҳсия духтари мара бини дар почаш. Сарш бини, саршона накардагия. Нав ай хо хистай духтари ман. Фотима ҷон. Ин духтари хонарувак. тамом имрӯза чанд бегаҳ шуд, аср шуд. Мегум духтарма як берун брорум ки чанд рӯз шуд берунаш набировардам. Берун абети хеле барф борид. Ҳоли бо қарор ай хаппидамай. Марғо гаштестан дар ҳавлӣ. Рафтем Фотима. тамошобинони азиз, имрӯз Муҳаммад Мустафо ош ҳардушон ош кун гуфто ча. Чӣ хеле ки помидоро бемаза шуда, чӣ хеле шуда, дигар помидор дилам намекаша. Якта майдача банкаи зирабой маҳӯй кардам. Помидорое ки боқӣ монда буданд ва ёшам сирх шуда, иншоалло ва ёша зирабой кардам махкам мекунам. Бо даболош помидор харидам. Ошум ина мехе омад, аҷоибот фасонаки хушро омад. Таъмшам беҳад бамаза чашидам шад. Анаку мо дар иштиёи таом абед мекунем. Касоне ки хурдестиам ба шумо низ ҳамчунин. тамошобинони азиз, дар ин бегаи рӯз гуфтум камтар рагали пазам, барое ки саҳар Муҳаммад мактаб меравад. Бояд ки ягон чи ба чой бихӯра. Ҳама вақт як чиз буд. Пирожни тамом шид. Ана ҳози камтарак ҳамроҳи шумо гуфтум камтар рагалик мепазам. Ма ягон чима чен кардагӣ нестам. Инам бигем ки иқа орда айсита гузарондум. Ки сливични маслара бояд айсёрка гузаронем. сливични масло эмас, сливични маслои хонагие. Камакакай ҳози бо камтараки дига магазинирам ҳасте. Ваям қушуш мекунам.
ра бояд ранги мочак мекунӣ ку ҳамхали бояд кунша. ишам андозум ками кадеста иш комнатни температура да истодагия дами кухни гармакда иша нагзаронма мешава ҳамхе қати орд я ҷояш мекунам мулоимакай бине. анака кифояташа ҳозидадиронаш сметана меандозум, як дона тухм меандозум, шакар меандозум, камтар сода меандозум. адаиҷа мехоҳам ки миннатдории хума ба ҳама модаракое ки мара тамошо мекунанд, дуоҳои хушона дар як намедоранд, менависанд ва бо менависанд ки бениҳоят мара дӯст медоранд. модарҷонои азиз, ман шуморо ҳаматона дӯст медорам. подписчикони азиз, занҳои меҳрубон, ҳамаи шуморо ман дӯст медорам. ҳамаи суханҳои шуморо ман қадр мекунам. ба ҳамаатон раҳмат. тамошобинои на хамирак ман тайёр кардам. анака бояд 10 минутак монемуш беста. ба барои музикае ки ман дар видеои навори гузашта мондагӣ будам гуфтем номша бинавис. ростӣ номша намедонам. дар ҳамин телефони ман иқа ҳарфи бигем ки чихе бугум инам хе просто ранги игрушка наистагиай. дар ҳақиқат номша ман намедонам. кадоим будуна хайна номша бинависа дар комментария, кадоим дар кораи марҳамат ба бигираша. ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل. тамошобинои на ҳамаша печондам. анака дар духовка дар 180 градус бояд 20 минут пазем шад. духовка мондумаш. ма дар духовкаи ханак мондумаш. ина тамошобино сирха кшидан мегирим шонака. анакози сахарни пудра мечошем дар болош. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر لما تحرم شيئا قل. ина тамошобино я листакаш ҳамиқа шуд. ҳозир дуюм листша мондам. инаи дуюм листаш да ҳамо файлга да ҳамо коғази печки мондам дигараш накардам. тамошобино мо да иҷа рогалик тайёр дорум. иҷа бачам қати китобу хондестам параллелна. инаи посипка да иҷа резонди. кубгаз иҷа бихи бачам. я та хурд понравилась мега. как? Вкусно.
ایشم اومده که مرم ویدیو کده مرم چشیده استم. Как вам рогалики? Вкусные рогалики. میگه очень красиво کدی تاگش هم به حد خوش رو پخته بیجا درنش هم نشونتیم نه ریخته ایلو دانش بگیم نه برومده به حد اکورات نیکی خوش رو پخته شمارم به هاتون همونه اینا بچم به هم همون اینا ایجا ما ای کتابی ویای تماشا بینو ای کتاب خودم چند قپش خریده بودم یا برده ویدیوم نشون داده بودم در 6 سالگیش خریده بودم در پروگرامشون معلمشون زنگ زدم میگه که وپشه ممکن است در صنف یک وظیفه خانگی بودی ما خودمون خوندن یاد گرفتیم با فکرم که ای سالی نو با ساعت میپرسن شون خوندن بخونی جا محمد او ماس روز ماک ماش رو ماک хорош у мак ناس мак روس лук ناش наш لوک سوخ خیلی خیلی صنف یک چند خیلی میخونه همه قم خودم یاد شدم تماشا بینه ولی در مکتبشان هر روز یا رسمک میکشن میورن ولی یکم وظیفه و خوندن حرف ندیده فقط نمی یا رسمک یا پلاسترین قطعه چی میسازن میوین نمتا رسم خوبی تاجیکان رو گم نکرده در خانه خمان آی کلان آی خود که داشتیم قطعیش арбуз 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 абебку аб вг дее ёже зей икра К Л Н О П Р С Т У Ф Хесе